Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани торти причударо нишон медиҳам ва пирожни причударам мегӯянд. Бисёриҳо пирожни причуда мегӯянд, барое ки дар листи калон мекунанд, чоркунҷа бридай хеле ягон ҷо бурдандам беҳад чизи хушрӯй ва барои хӯрдани ҳамин хонагиҳорам беҳад чизи бамаззаҳай. Хай тамошо кунед рецептша ва дар охир бо ҳамаша мебинед. 400 грамм орд ва 200 грамм маргарин. Маргарин фоизш баланд бошад, бо хубай. Дӯстони азиз, 400 грамм орд инами 1 коса ордай, 1 қошуқ разрыхлитель ва 1 пиёла камтар шира, 1 пиёла пур нестай. Ами 150 грамм бори шир гирифтум. Шир фарқ надорад, ами хунук боша шуд, чӣ хеле шир боша мешавад. ами дар холодильник пухтагиай нопухтаҳай фарқ надорад. Холодильник шири ях ами хунук боша. Маргаринмон дар ҳарорати хона мулоим бояд боша, барое ки барои хӯтонам осон мешавад. Вақти шӯриданда сахтш боқинтарай, мулоимаш осонтар. 400 грамм орд, ина бо як бор дига такрор мекунам, 2 стакан мешавад. Дӯстони азиз, стаканои калони бад набоша. Хай бо бинед, барое ки песочни теста иқа вай нест ранги бисквит, боре ки тарсен абё метия наметия, ами чанд қай ки дар корай ҳамуқа андохтан мегиред. Мебинед ки хамиртон сахти бад нашуда айдаст ҷудо мешава худаш. ҳамун вақта бас мекунед, дига орда ҳамроҳ намекунед. ина бинед, ами чӣ хел ки хамири ма кардагим ба дастам тунук мешавам, хел мулоими нежни омадагия. 1 қошуқи калон разрыхлитель дорад. 7 ҳами амхали ба 7 қисм тақсимшон мекунем. Барое ки ман размери майда карданиям, якта ранги тортики майдаҳак, средния размери 24. барои бисёр вақт размера фаромӯш мекунам, гап занам, мепурсанд размери 24 ба ҳамун кальцо чен кардам. шумо кальцо надошта бошен, зиқ нашен бар вай. Мешава кришкаи дег, кришкаи сковородка, тарелкаи калон, чанд намуд роҳ дорад. Як намуд ҳам хел вақти хамирда дӯстони азиз истифода барен размерша, барое ки баъди пухтан и песочни тестаҳай бурида намешава. вақти буриден ҳамаш мереза, ҳам хел песочни нозук мебӯяд, ҳам хел тунукакш мекунед, ғавзи бад намекунед. иҷода варёни сгушонка, варёнка 500 граммай, ҳамиҷа 1 килогаяй. ман нимша истифода бурдагим, нимаш монда буд. ним кило сгушони варёни сгушонка ва як ҳамон банкачаи сгушони молокое ки ғавзи хушрӯ боша, ҳамаи сифатҳои нағзаш. анам хе ҳарча якҷоя карда ба миксер мезанем. агар варёнкатон сахти бад набошад, бе миксер ҳам мешавад. варёнкаи ман сахт буд, нашуд бе миксер. инам хай як хел коржош камтар сирхтар мешава, вай ҳеҷ гап надора, вай сухтагӣ нестай. барои коржи тунукай, коржи ки ҳами песочни тезда сирх мешавад. хе сафеди бадаш бо мулоимтарай, хеле сахтак шава, бо песочнида бамаза мебӯяд. инам хе бинед, коржом хеле сахт метовад дар назармон, лекин ми ҳам хе ваяй песочнияй, хеле мулоим несту песочнияй. песочни ҳами хел меша ки мереза, бушка намереза. мо ҳам хе нозук эҳтиёт карда боло ба боло мемонем. 7 қисмай, 7 кож боло ба боло, ҳамашам хе сгушониву варёнка 2 намуд ами кремш истифода бурдестем, ягон чизи дига надорад. агар ёд дошта бошен, торти печенак мекардем, ай гандумӣ, печенаки гандумӣ, ҳами хел мулоими бамаззаи песочни буд ваям печенамко, ҳамида монандай, маззаш ҳамида монандай, бо ки и варёнка дорад, ҳами хел маззаш бамазза мешавад. и хоҳиш як подписчикай дӯстони азиз, якта не чандта подписчик и торти причудара, пирожни причуда яхелш навистагӣ буданд, тарзи тайёркуниша нишон диҳен. инама барои шумо хостам ҳамин рӯз тайёр кунам, тамошо кунем. бо роҳи осонша ман нишон додам ки вапше шумо да ҳами хел ягон қини надорад, ҳама тайёр карда метавонад. камтар ҳам хел ровни намебӯя, ҳисоби ки ира мо дига ровни карда наметонем. бисёр вақт ҳами причудара кругли намекунанд, причудара чоркунҷа мекунанд, дар листи калон чоркунҷа мекунанд барои ягон маъракаю тӯю ҳам хел ден ражденияҳо.
болошда чормағз кардем дӯстони азиз. Баъд ҳамин хел барои чоркунҷаде каҷала намебӯя. Округлида камтар мешава ки ягон тарафаш ровни кругли намебӯя. Аҳистоби ира мо дига бурида наметонем. Хай барои хона, барои кӯдако кадом на он қадар каҷалаи бад омадаге, як тарафш камтар анами тарафаш ниров наборишдаге хай мешава. беҳад маззаш хушрӯй. Бо як рӯз мони питатса кунем, ами бисёр вақт ами причудара шав тайёр кунем. Шав тайёр карда монен саҳар ягон ҷорам бурден ё буриденша питатса мекунам. Ҳамхе ҳам одамои ширинӣ мехӯрдагида беҳад и маъқул мешава, барое ки беҳад ширин мешава. ман дӯстони азиз шаб тайёр карда будам. Ина ҳозир мебурамша. Песочный тестай бинем бо чихи мулоим шудаге. Ман гуфтам ай мобайнашам ха дута кунам бинем ки чихи қабатош питатса кардаге. лекин беҳад бамаззаи тайёр кунем. баъд нависен комментарияда ку чихе омадай. Лайка фаромӯш накунен дӯстони азиз. касе обуна шудагӣ нест, обуна шавен ки ҳамин хел видеои нав барои шумо пешкаш кунам. иҷа тайёр кардестам дӯстони азиз барои бега шомда пилмени дастӣ бо лаззат. як дона тухм, ним пиёла оби ширгарм, намак, орд. золаи мо ай ҳамиқа чиз вобастагӣ дорад. намихе ман орча наглаз андохтам туғрия, барое ки ман фақат ами як зола мекунам ки зиёдӣ накуна, абрат на холодильник нарава зиёдӣ ами пилмен, барои чӣ ки вақти холодильникда мондум сразу пагоҳ шуда намекунем ки бо чанд рӯз пас ягон чида дар кор меша, хай меша ҳами зиёдӣ ҳами угро кунем. ман мехоҳам ки ами як борда як чизе истифода барем. барои ҳар як чизе ки тайёр мекунем золаи айсар гирифта пазем. намхе як золача шуд барои пилмен. камтар истод дам гирифт. 15 минут дам гирифт. ман тайёр кардам фарши ҳами пилмена. Пилменда якта пиёзи калона ман мегирам. агар пиёз майда бошад дута мегирам. майда реза мекунам. ҳамихе беҳад кубики майда реза мекунам. баъд гӯштам ҳамихе реза мекунам. гӯштам ҳамихе майда кубик реза мекунам. ба мурчу зира камтар ғураи гашнич меандозам. агар ки бо ба маззатар форатон якта барги лаврови листа майда мекунен орд бори дар даруни фарш меандозем. беҳад ба мазза мекунад фарша. ҳамихе тунукш кардан мегирам. и дафъаи ки ҳозир кардестам кругли намекунам, барое ки хе круглида камтар ҳами хамирмон исроф борӣ мешада. зиёдӣ бисёр мекунад, товаи рӯ мегира, дер меша. мо ҳами як золара бояд ҳамаша пилмен печонем. бояд зиёдӣ накуна. ҳами хел тунукш мекунем, чоркунҷа мебурем. ранги манту бори майда чаша. и хел ягон чиз зиёдӣ намекуна, исрофам намеша. ака исрофам намекунем, вақти зиёдӣ кард бо вай хамир меиста, бо айсар рӯ мегира то тунук кардана вақт бисёр дар корай. ин намуд роҳуш умуман ягон чиз намемона. ҳамаша мепечонем, як бор дар шӯрбо меандозем. ман фақат шӯрбода меандозам. ҳастай бо мекардам хе бисёр намекунам. ҳамихе меҷӯшонам болошда зирбак. хелам мешава, хеле кам мекунам дӯстони азиз. фақат шӯрбо мекунам. дар шӯрбо нағзай барои гӯдакода чизи сабук боша. аввал ҳозир тарзи шӯрбо тайёркунишам нишон метиҳам ки чӣ хел ман тайёр мекунам. ина мехе ман ҳозир ҳамаша реза мекунам. барое ки подписчикои омада бисёр хоҳиш мекунанд ки хӯрокорам нишон тиҳен, фақат ширинӣ набоша, ҳар хела чизое ки барои ҳамин рӯзғори хона дар корай. пухтупазое ки мо танҳо ширинӣ намехӯрем, салат мехӯрем, хел хӯрокҳои ҳар гуна.
бисёртарги ман хӯрокҳои миллиро нағз мебинам. Ман ҳаракат мекунам бисёртар миллӣ боша. Манту, ош, ман бисёр ош мекунам, манту мекунам. баъд хай шӯрборам тез мекунам. Барои ман ами кӯдакҳора бисёр омӯхта кардагиам нағз мебинанд шӯрбора. Майдарам будан фақат сабук авқот бисёр медодам. Ҳами хе бисёр кӯдакҳо нағз мебинанд чизои сахтира бихӯранд. Ман мепазам пирашки, булочка. Бовар кунед ман як рӯз пас булочка пирашки мепазам, лекин вай ма дар канал ҳар рӯз намепартом. Барои дар канали ман пирашки булочка бисёрай. ман мехоҳам ки чизои новинка барои шумо наву ва ба тарзи осон. чизои нағз боша, ҳаваёша навор кардан мепартом. вақте ки ман шӯрбо кардам, авқоти сабук кардам, ҳамон рӯз пирашки мекунам. ин ҳамихе дӯстони азиз тарзи тайёр кунии шӯрбо. ин ҳамихе ҳамачи майда реза мекунам тайёр. ҳамихе зирбакша бинед суб сирхак мекунам. гӯшта аввал жарид мекунам. баъд пиёз, сабзӣ, картошка, болгарӣ ҳамаша якбора меандозам, томат қатӣ сирх мекунам. пилменорам печондам, ҳамаша ягон грамм хамириш зиёдӣ кардагӣ нест. шӯрбо хеле ҷӯшид дӯстони азиз, ним соат. пилменора алови баланда меандозем, як 5 минут медӯша, ба пастиш мекунам. ҳамин 5 минут камтарам боша мешава, бисёри баъд баланд намемонем. тарзи тайёр намудани як намуд салати осонак дӯстони азиз. бисёр хел вақт надорем ки бисёр ҷӯшондан гирем. ҳамин 3 тухм дар 10 дақиқа медӯша, 8 дақиқадам медӯша. тухма медӯшонем тамом. ягон чизи дигар ҷӯшондан дар кор нестаем. анам колбасаи хай ҳалол мо мегирем, фақат мусулманскияй, копчёнияй, поло копчёнияй. анам хе қатии салёнӣ. беҳад и салёнӣ хеле аппетитда хушрӯвай. вақте ҳами салата мехӯри бо салёнӣ дора, аҷоиб меша мазаш. ин салат барои одамое ки вақтшон камай, мехоҳанд ки ягон салати бамаза кунанд, анами намуда барои шумо ман идея кардам, ай фикри худам. беҳад бамаза мешава ки шумо колбаса надозед. кадоме ки бо ҳастае ки ҳамо ҳалолшам намехӯрад дӯстони азиз, ман фаҳмидагӣ медонам. шумо вай кунед, мурға ҷӯшонед. мурғое ҳаст ки хонагӣ мехарен, амо синаи мурғ мегем, ҳамо ҷоша мегирем, вай мулоимай мепазен, медӯшонен. ҳастай хеле меша ки мариноват кунен, наҷӯшонда мариноват кунен, жарид кунен. вай бо мазаш умуман дига хе мешава. чанд намуд роҳҳо дора и мурғам пухтанаш. барои салата чихел ки сезарда мекунанд, беҳад бамаза мебӯя. ҳамхе шуморам тайёр кунен. агар ки мехӯрдагиҳо колбаса, ина осонак. ман пешвақт хали салата мурғ меандохтаму салёнӣ намеандохтам. инам чизе ки ҳастай ҳамаи чизоро медохтаму салёнӣ намеандохтам. хостам боидаф салёнӣ андозам, гуфтам барои бемурғу салёнӣ қатӣ кубу чихе мешава ки аҷоиб бамаза шуд. худшам даже маълумае ки чизои бамаза андохтагем. намак намеандозем, барои ки ҳам салёнӣ шӯракай, ҳам колбаса копчёнӣ. намак дар кор нест. ина дӯстони азиз, ужини морам тайёр шуд. салат, пилмен, и зерабоя худам тайёр кардам. камтар помидор мехарем, ами 3 кило 4 кило мехарам. тайёр мекунам зверабой то тамом шуданша. домашний. сад кунӣ ба чизои домашний ҳичи намебурояд дӯстони азиз. ина мехе салёниам ба маза ҳай дар даруни салат. зверабоям беҳад камтар ага мехед барои украшениш зелен фақат пиёза майда кардам. ина дӯстони азиз, ами салёнӣ беҳад ман нағз мебинам. салатам ами маззаи салата умуман дигар мекунад. ба ами дӯстони азиз, навора ба охир мерасонам. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонтон боша. ҳамеша ёру мададгортон боша.